Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷӣ. Мо мебелҳои нав омадем. Фақат чанд бор рафтем Кӯрнабозор, Кӯрнабозор серо гуфт, мебелҳои нава нархҳошона гап занед. Мо ҳозир обзор кардем полно нархҳошон, кати размерошон полно обзор кардем. Дӯстони азиз, видеомо то охирша тамошо кунед, якта лайк кати дастгирӣ кунед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат, аз шумо боша якта лайк. Ассалому алайкум, ака, нархи гарнитурон деяма гап занем. И спальни мо 80 80 ном дорад. И спальни МДФ ай, глубина 60 ай, чиқириш. И хеле 2,60, и ду баландии и 2,30 ай. И МДФ қатӣ ай, ина дуруношон, мана. И байнашон полка ҳам, мана. Байнаш полка. Иҷаш кашак, дута кашак дора. Уҷашам либос эваз, чи ай, барои арӯсай. И диван 1,80 ба 2 ай. Ик болои комод ай тор. Матраси и қатӣ 12 тай, матраси медицинский қатӣ 11 000 ай. Ин чӣ хели матрасай? И ортопедай. И қиматтарак ай. И қатӣ камтар нархошон қимат ай. Ия бо медицинский ҳастай, медицинский, ина хеле мешава медицинский. И қатӣ арзонтарак ай. Нархаш 1000 сум фарқ мекунад барои ҳамин. И 27 сантиметрай, и 20 ай. Фаҳмо. И модели дигаамон и 86 86 ай, сафед. И ду намуд цветиш ҳастай, цветошон. 1,80 ба 2 диван, ҳамун 60 ай чиқириёшон, баландиш 2,40 ай, дута тумбочка, комод, тори оина, стулча, насос, ҳама чиз дорад и. Мана. Ҳамаш насос кати вай кати? О, насос, тагошон насосан, бардошта мешавад. Болои оинаш уҷадаам. Инаи модели сафедимон, сафедимон 46 06 ай. Ду тумбочка дорад. Купейняи. Разведной 60 ай чиқириёшон. Дуруношон, ҳамун дурунаш байниш полка, ду тарафиш либос эваз кунӣ. Ина иш диванешой. Ина и диваношой. Диванаш насос дорад. Ҳама чиз доставка, сборка. Дуруни шаҳрда 11 000 ай. Боз скидка дорад масалан. Хоҳед ӯ хеле купени қатӣ, хоҳед дар қатӣ, яна бинед. И пеши ина вай кадаги, ина. Байнашонам чӣ дорад? Мана. Полка. О. Хоҳед ӯ қатӣ мегиред, хоҳед и қатӣ. Мана. Инам хеле ай, мана. Нархиш як мешавад. Нархиш як мешавад, 11 та ай. Доставка, сборка, МДФ ай 60 ай чиқириёшон ё. 50 нестанд. И диванаш, и дивани мо 71 71 ном дорад, ду нам цвет мешавад. И молочный ай, и цвет. И капучино цвет. Инаи сафед ай. Форат капучино мегира комплекс, форат сафед. Оиношон, комодшон берун да мондагия ина. 60 та и чуқуриш ия, мана. Иям ам хеле мана. Ина. И парашам ам хеле ай, мана. Чанд ба чанд ҳамун куваиш? 2,50 ба 2,20 баландӣ, 60 тай чиқириёшон. И модели мо новинка, и модели мо 33 77 ай. И нав овардагим, бисёр чиёшона мана, дуруношон, мана, бисёр чиёшона, оли ручкаошона нав мемона, модели навай. И крашеный ай, мана, ручкаошон, ина, кашак, бурук эваз кунӣ, чиё ҳама чиз дорад. Ана ин, акаҷон, баъд чӣ хели вай мешавад кашак, дастакш? Дастакаш хеле ранги наи бешавад дастакошон. Ҳоло намонда, мана, хеле дастак мешавад. Ранги хеле қапак. Ина диваношон. Ина диваношон. Насос дора, 1,80 ба 2 диванаш. Мана диваношона. Э чи тумбочкаошон. И комодошон мана. Ина комодошон ай. Гирон мешавад? А, и гирон мешавад. Ози уҷа бурдагиам. И модели мо 62 22 ай. МДФ 60 чиқириш ина. Ина байношонам бинен. Ина барошонам. Дута тумбочка дорад торда. Ина комод тумваё, мана и диванишай. Инами дивани ҳамияй 1,80 ба 2, просто ҷои ира алиш кардан дар кор буд, ямиҷа мондан, ира алиш ай ӯ ай ҳами диван 1,80 ба 2, и фасадаш МДФ ай. Насос дора, ҳама чиз И дора. Кати кадом шака? И кати ина и сафеда и. Ина И дута гӯшакам дорад, ҳозир нишон медиҳем. Нав собирать кардагим, ҷошта мондагӣ нестанд бисёр чизора. Унам уҷадай. Ине и модели мо, и модели 6900 ай. Ина диванаш, и хеле диван форад, ин хеле диван форад мегирад, фарқ надорад диванашон. Диваниш ду намудай. И цветам диван мешавад, и цветам диванош, фарқ надорад, кадом цвет форад мегирем. Насос дорад тагошон. Ин матрасиш и хафака, медицинскиам эваз мекунем. Нархошон 11та то 10тара мешавад дуруни шаҳрда. Иам ҳамия 10таи, ҳамашон 10таи, яъни ё ҳамаш 60та чуқуриёшон. Чанд тара нишон додем? И ҳозир мо якта и комплект, дута, сета, чорта нишон додем общий. И ДСПгия, и ДСПги, и ДСПги шифоньер тоқаи 4000-ай, 60та чуқуриёшон ДСПаи. Ин модели мо 4400-ай, глубинаш 50-ай, ДСПай. Ина дута тумбочка дорад, диван 1,82, насос қатияй, бурда сос карда дуруни шаҳрда 7000-ай. Ду намуд цвет дорад, цвети и хеле дора, бо яркитар дора, молочный, ду намуд цвет дорад. Ин модели мо 8787-ай, дурунош МДФ, фасадош мана, дурунош ҳамун чин хеле ки ҳамаш дорам, хелеай байношон мана. Полкау. Байниш полкай, у пара байн иҷаш кашкашакай, у парашам либос иваз киния. Ина ду тумбочкай, комод, ҳама чиз дорад. И матрасша бурда будан, ина матрас тагошон насос дорад. Как раз мода ҳамин кушодагиш хуб шид. Ана минда насос мемонед? Ина. Ина худаш насос. Ина насос, инами насосай, инам тагишна насосай, ина насосошон бақувватай, хеле беқувват нест. Просто рости гап, дӯстони азиз, ман худам гирифтагим, хеле кусок кусок мондагӣ буд. Ё. Баъд ман як тарафта шиштам, шикаст. Пол накардага, ба фикрам. Ягон ҷой чӣ нест, болошна ман худмам мебурам, проблема нест, нашуди. Ҳозир ина ҷоша камтарак мана ҷош, мана, мана. Бине, бақувватишда гарантия, ё проблема нест. Тагиша инхе обзор кардем, мана. Ина фасадашон чӣ цвете хоҳем, мақсад у цветошон проблема нест. И болои сари диван материалашон чӣ цвете ҳаст, мақсад шумо фармоиш метиҳем, мо мекунем. Ҳамаша хеле насосдор мекунен ё ки? Насосдор, ҳамаш насосдор, худиш заводской насосдорай якумш. Дуюмиш ки матрасошон эваз мекунем, матрасҳои хушрӯ мондагӣ нестем да, ҷоша бисёр матрасҳоро эваз мекунем. Марҳамат, акаҷон. Ин модели мо купейныйай, молочныйай. И ҷояшон еми хеле дорношон, мана ин иҷашам байнашам и парашам либос. Бинем, роликошонам нормальныйай. Дута тумбочка дорад, оина дора, болои комод, ина диван дорад. Пеши хеле дорад медицинский матрасай. Нархҳои, акаҷон? Ин нархҳои 6500-ай. Ина ҳафтдара мон дорем, ҳафтдара қатишай, диваниш ҳамияй, ҳафт дарай. Иам ҳам хеле дорад, инами диванишай. Ҳамон диван ҳамида туғри мегирад? Ҳами туғри мегирад, цветашон як хела. Ина ҳафт дарай, и 7500-а и нархи. Ниё сета оина дора, ду параш либос кашолкиния, байнашон полкаан. Ва ина модели и хеле дорем, модел и лакированныйай, фасадиш МДФ-ай, дурунашон ё 50-ан ҳамашон, бароям арзонтаракан. Мана дурунашон набинед, и ҳамам хеле, мана байнишон и ду параш и лакированный МДФ-ан. Чанд ба чанд? И 2,40 ба 2,20 баландиш, 50 чуқуришай. Ира диванишам хеле диван мешавад, диванашон як мешавад. Инаи дудара дорем 1600 сом, чордара дорем 2400 сом. Ва инаи комплект дорем арзонтарак, 6500-ай, 6500. 6500-да тумбочкаҳо цвети худаш, чизо, инаи комод 1,82, ҳама чиз медроя ҳамида. Ина диванашон. Инаи модели мо 7700-ай, и 8500-ай. Иам диванашам хеле мешавад, просто фигураошон ҳар хелан, ёра фигураи чизошон, фигураи фасад, оинаошон дига хел, дига хел задагиам бисёр чизора. Инаи фигураамонам 6500-ай, и синий цветашон. Дута тумбочка, ин чиз, ина диванаш, ина дивани яй. Хеле дорем. Ин 6,5 ҳазоран. 6,5 ҳазоран. Ина ин диванча отдельно дорем. 1600 сомон. Як одама мекова? Ин асос дорад. Размерошон ба чӣ қатияй? Заказ қатияй. Фармоиш қатӣ. Як 20 мекунем, яки 40 мекунем, фарқ надорад. И 1 ба 2 ҳаст, нархаш 1600 сом. Купейный ду дарамон, мана дурношон. Як 80 ба 2,20, 60 чиқурашон. Мана. Мана. Иҷа дута кашак дорад, полкаҳо дорад. Мана. Доставка, сборка 2800 сомон дуруни шаҳрдан. Форат комплект када мегирӣ диванош қатӣ. Ду тумбочка комплект гирӣ 5000. Хеле. Фармоиш қатиам ҳастай. Кухни чизо боша, фармоиш қатӣ мегирем. Заказ. Кухни гарнитурам тайёр мекунӣ, на? Мисол кухни, мисол хонада под заказ. Ин модели купейный ду дарай, 2,20. Мана. Мана. Полкаи тарафш тарафш. Иҷош полка ҳа. Полка дорад. 2,20. Нархошон 3000 доставка, сборка. Ягон чи фармоиш, мақсад ки шифоньеро боша хонада, заказ, чизое ки ҳастай, ин шифоньеро шумода нағунҷад, кухни гарнитурон бошад, чизое ки размери хона ё туғрӣ нагира, фармоиши шуморо мо қабул мекунем, мо худ мо мерем, чен мекунем, ба размери хонаи шумо мекунем. Кухни, спальни, прихожка, чизе ҳаст, фармоиши шумо қатъи мақсад размерҳои хонара шумо метиҳед, мо ҳамон размерҳои хона худ мо мерем, мегирем, мақсад ҳамонҷа нарх наво мекунем. Квадратный ҳисоб мешавад бад? Квадратный ҳастай, форат квадратный, форат метраки, ӯ фарқ надорад, шумо зависит ай клиентай, мақсад ки МДФ қатӣ мегирад, ДСП қатӣ мегирад, ура клиент қатӣ мо маслиҳат ду каса ҳал мекунем, баъд чӣ мекунем. Раҳмати калом, акаҷон, адресона як бор гап мезади. Султони Кабир, дуюм этаж, Абдураҳмон мебел, ҳаминҷа дуюм этаж. Номеротон? Номеромон 112 770 135. Раҳмати калом, акаҷон. Дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду як лайк қатъи дастгирӣ кунед. Нархҳои ягон чи дар кор боша, ба комментария нависед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.